тоҷикро ба 30-солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон табрик ва танҳия мегӯям. пеш аз ҳама тани сиҳат, хонаи обод ва бигзор ватанамон доим тинҷу амон, парчамон доим парафшон бошад. албатта ки дар 30 соли истиқлолияти барои ман хеле соли пурбарор буд ки ман 9 карат чемпиони Осиё мебошам, 8 карат чемпиони призер чемпиони ҷаҳон мебошам ва заслуженный мастер спорт мегӯянд устоди шоисаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. ин хеле барои ман соли пурбарор буд ки дар ин 30-солаги давлати тинҷу ором шукронаи худо мекунам ки дар ин зиндагӣ дорам. тамоми ҳастии ман аз ин давлати тинҷӣ ва даврони соҳиби истиқлолия мебошад. пеш аз ҳама барои тамоми варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтаниам ки ҳаракат кунанд, тамринои худро зиёд бигардонанд ки доимо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ доимо боло бошад. Тоҷикистон ба пеш. дар охир гуфтаниам ки ба тамоми халқи ҷумҳурии Тоҷикистон ва тамоми хонандагони рӯзномаи Хатлон 30 соли истиқлолията табрик ва таҳния гуфтаниям.